Иначе хеле ки дидестен ҳамин видео сахранӣ шудеса. Ҳои сахранӣ шава бо ма шуморо ишон метем ки дар галерея ҳатман ҳамин видео ҳаст. Ина садшир видеода медроем. дидем бародарон, беҳтаринай барои блогеро метавонем использовать кунем. Лайка фаромӯш накунем. Агар ҳамхайли программаҳо фуратон мо иншоалло бо меёвем айда беҳтарин боша. Фақат лайк ва подписатсияро фаромӯш накунем. Боқӣ худо нигаҳбон бошад.